салом тамошобинони азизгиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. хуш омадед ба канали мо, яъне канали Зебо ТВ. Ва иҷа бошад мо ҳозир ош кардистам абеда. оши ба рӯғани зағир. хел ва иҷа бошад ки салата мекунам. зирбаки оша карда мондум, душидан мегирам майда. мақфи салат. мана салати ном тайёр шуд, лекин намак накардем. камтар детар намак мекунам. моз каламон ов мекушояд. барем ка накардам намак. иҷа зирбаки мо душидеста. мазака биринча меандозам. ана ошмонам даам партофтем. ҳозир мебинем. ва ман оши даам партоида фақат пакет мепӯшам дар рӯи ош. баъдам мепартом. зира. ана оши моям тайёр шуд тамошобинон. ана ки рафиқ марда кажда дорем. ай кор биёя аз якҷоя шита абед мекунем. ана ошам бардоштем ак рафиқ мардак кати абед. ва мо иштиёи таом. кадоми хулоса боша ба шумоям иштиёи таом. ва иҷа бошад ман мекиртам пора кардам. наканестами охирон киртам. тамом мекунам. пешаки ишам хеле духтум. иҷа насиб бошад тидма мечаспонам. қадаш михел прамою. иҷа складка мондагӣ. вале осниш мондай, қадаш начаспонда мондай. фақат ин пешакш тайёр карда мондай. инами қад часпону барош нодухта мондай. инам хеле вале ҷошамаш медузум. короче нимкола дузази. ҳа духташавм бо нишон метем тона. тамошобин, инҷа бошад мо ба сари посилка омадам.
чун ҳар вақта ҳами қафои корубори эвон ва ҷама 18 дорум, ҷа шавҳарам камтар кор доштан ва ёддор омада ман дар 18 ка истодам, гуфтам камтар навор кунам. ҳаси бароям қариб 20 минут шуд дар омадагӣ шона. Бароям ба бирем посилка гирам. Шамол берки. Михоам доштам ждат када. На тамошобинон, ҳинча боша рафиқ мардак корош набуд кардан. Буромадем, ҳозир ҷои тугмах фурӯшо мерем. Домбит гуфтанӣ ҳаст, ҳамонҷа мерем, тугмаву кнопка мегирам барои пешяки кирдан. Чиқилда аввали видео нишон додам. Корочам хеле тугма дар кора гуфтам. Нафоз мерем мехарем, ба киртана медим, насиб нишон метем кунам. На тамошобинон, киртаи духта шидам. Пешакша мехел. Неки кнопка часпоним ҷаштама. Ба сабаби ки мошинаи вай надоштам. Тугма занӣ надоштам. Просто ҷаштам хел тугма кардаму. Ҳанҷаш кнопка мехел. Мехел ҳуй меша. Қадаш мехел дарози кушод. Остиношам ҳами хел. Кнопка. Кушодак иҷа манжет, ишам ҳами хел. Хабеҳад хушрӯма духтуш.